Салом азизон, Шаълои Гулхоҷа ҳастам ки якояки шуморо ба исло бо шурӯи ҳафтаи Наврӯзӣ табрик мекунам ва мехоҳам хотиррасон намоям ки ҳамкорони мо аз Тоҷикистон ва дигар минтақаҳои кишвар барои шумо барномаҳои вижаи Наврӯзиро таҳия карданд ки дар ҷараёни ҳафта пешниҳоди шумо азизон мегардад. Аммо имрӯз дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ чӣ дорем? таври пешгӯӣ мешуд Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия барои чорум бор ба ин вазифа интихоб гардид ва аксулъамал ба ин маъракаи сиёсӣ аз дохил ва хориҷи ин кишвар барои шумо дар барнома пешниҳод хоҳад гашт. Вакилони мардумии Тоҷикистон ба ҷонибдорӣ аз рафтомади бидуни виза, яъне муддати 30 рӯз ба Узбекистон раи худро доданд. Тафсилоти ин созишнома, ҳамчунин интиқоли газ аз Узбекистон ба Тоҷикистон ва ҳамин гуна тақдири анклавҳои ду кишварро мо дар барнома барои шумо бо тафсил нақл хоҳем кард. Оё шумо ягон бор тасаввур кардаед ки мешавад гӯсфандро бо хук омезиш дод? Як олими тоҷик ин кӯшишро кард, аввал то ҷое муваффақ шуд, аммо баъдан тираш ба ислоҳ хок хӯрд. Мо дар бораи чӣ ҳарф мезанем? Баъд аз камтар аз 3 соат дигар шумо метавонед дар барномаи мо бохабар шавед. Ва ҷугиҳои Афғонистон аз ҳукумати ин кишвар тақозо карданд ки ҳаққи инсонии онҳо дар ин кишвар риоя шавад. Оё ин ҷугиҳо аз чӣ шикоят доранд? Шумо метавонед дар барномаи мо огоҳӣ пайдо кунед. Албатта ин танҳо чанде аз хабаргузоришҳои мо барои барномаи имрӯз аст. тафсилоти бештари хабарҳо ба шумо дар пеш аст ва умедворем ки баъд аз камтар аз 3 соати дигар шумо моро дар Озодии видео YouTube ҳамроҳӣ хоҳед кард.